ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед боз ба канали мошинҳои фурӯшӣ. Хуб дӯстони азиз, дар навори имрӯза мо якчанд намудҳои мошинҳоро баҳри шумо пешкашӣ менамоем бо нархи бениҳоят арзон. Агар ба шумо чунин мошинҳои арзон лозим бошад, ҳатман дар комментария муроҷиат намоед. Бародарҷонои азиз, агар шумо хона, мошин ё ягон лавозимоти дигар дошта бошед, мехоҳед ки реклама кунед, рақамҳои ватсаби мо дар экрани ҳар яки шумо мебошад. Метавонед дар ватсаби мо муроҷиат намоед. бародарҷонои азиз, навори имрӯзаро мо шурӯъ менамоем. хуб дӯстони азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоем, касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ҳатман лайк ва подписатсияро фаромӯш насозад. мегзарем ба мошини якум. Мошини якуми мо ВАЗ 2110 мебошад. Соли барори 6 2000, мотор объёмаш бошад 1.7, сӯзишвориш, бензин, газ. Коробка передача бошад. Механика мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. Айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархаш 15000 сомон. ба рубли имрӯза гардонем бародаро 84000 рубли урусӣ мебошад. соҳиби мошин даҷа қайд карда ки яксола ҳуҷҷат дорад, дига ягон маълумоти бештар додагӣ нест. худтон занг зада аз худи соҳиби мошин маълумоти бештарро пайдо намоед бародаро. азиз, мегзарем ба мошини навбатӣ. мошини навбатӣ ГАЗ 3102 мебошад. соли барорӣ 6996, мотор объёмаш бошад DV5, сӯзишвориш бензин плюс газ мебошад бародаро. коробка передача механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд ҷойгир мебошад. нархаш 15000 сомон. ба рубли имрӯза гардонем 84000 рубли урусӣ мебошад. бародарҷоно, соҳиби мошин ягон маълумоти бештари дига додагӣ нестай, занг занен, маълумоти бештарро аз худи соҳиби мошин дастгирӣ намоед бародаро. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Audi A4 мебошад. соли барорӣ 6996, мотор объёмаш бошад 1.8, сӯзишвориш бензин, газ мебошад бародаро. коробка передача механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархаш 20000 сомон. ба рубли имрӯза гардонем 113000 рубли урусӣ мебошад. бародарои азиз, соҳиби мошин даҷа қайд карда ки мотораш навай, состоянии созай, дополнительный через телефон бо чақчақ мекунем уфтагиам. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Mercedes Benz мебошад. соли барорӣ 6 2000, мотор объёмаш бошад D, сӯзишвориш танҳо бензин мебошад бародаро. коробка передачаш автоматика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри Бохтар ҷойгир мебошад. нархаш 38000 сомонӣ. ба рубли имрӯза гардонем 214000 рубли урусӣ мебошад бародаро. соҳиби мошин ягон маълумоти бештар додагӣ нестай, занг занем уфтай, ягон чи муомила мекунем бо. боз мошини навбатии Mercedes Benz мебошад. соли барорӣ 6986, мотор объёмаш бошад D, сӯзишвориш бензин плюс газ мебошад. коробка передача механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри Бохтар ҷойгир мебошад. нархаш 24000 сомонӣ. ба рубли имрӯза гардонем 135000 рубли урусӣ мебошад. бародарои азиз, соҳиби мошин гуфтагия ки савдо дар болои капоти мошин мебошад. дигар ягон маълумоти бештаре додагӣ нестай барои мо бародарҷоно. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, лайк ва подписатсияро фаромӯш насозед. хуб дӯстони азиз, мошини навбати Toyota Corolla мебошад. соли барорӣ 6996, мотор объёмаш бошад 1.6, сӯзишвориш бензин плюс газ мебошад. коробка передача автоматика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол ҷойгир мебошад дар ноҳияи Конибодом. нархи мошин 19000 сомон. ба рубли имрӯза гардонем 107000 рубли урусӣ мебошад бародаро. ягон маълумоти бештари дига соҳиби мошин додагӣ нестай барои мора, занг занен, маълумоти бештарро аз худи соҳиби мошин пайдо кунем бародарҷоно. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, такрорам шавад, лайк ва подписатсияро фаромӯш накунем бародаро. хуб дӯстони азиз, охирон мошини мо Opel Bechka мебошад. соли барорӣ 6996, мотор объёмаш бошад 1.6, сӯзишвориш бензин, газ мебошад бародаро.
коробка передача бошад, механика мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол мошин ҷойгир мебошад дар шаҳри Душанбе. нархиш 27 000 сомон, ба рубли имрӯза гардонем 153 000 рубли русӣ мебошад. бародарои азиз, соҳиби мошин дар ҷа қайд кардаги 4 баллони нав, моторш вагонай, краска ҳамаш нав кардагай. хулоса савдо дар болои капоти мошин мебошад гуфтагай. боқимонда сарбаланду хонобод бошед то навори оянда.